дар вилояти Суғд форуми сайёҳиву тиҷоратии Тоҷикистон ва Ӯзбекистон ташкил ва баргузор карда шуд, ки мақсади он рушди соҳаи туризм дар ҳамкорӣ байни ин ду кишвар мебошад. Муовини раиси вилояти Суғд Анвар Яқубӣ дар чорабинии мазкур иштирок намуда аз бурду бохти соҳаи сайёҳӣ ҳарф зад. Таъкид намуд, ки пандемияи коронавирус боиси нисбатан кам шудани сайёҳони хориҷӣ гардид, вале новобаста ба ин мақомот барои ҷалби сайёҳон корбариро ҷонбок кардаанд. Уверен, что вы по достоинству оцените, что Таджикистан – это уникальный уголок планеты, большим туристическим потенциалом, поскольку обладает древним историческим наследием, самобытной культурой, выгодным географическим расположением, многообразием природных парков, уникальным климатом и неповторимой красотой горных пейзажей. У нас есть все необходимое для развития различных видов туризма, высокие горы, реки, озера, удивительной красоты луга, которые не встретишь в других странах. Неописуемой красоты озера Искандаркуля и Авкуля не оставляют никого равнодушными, и увидеть их неповторимую красоту хочется еще и еще раз. дар форуми сайёҳиву тиҷоратии Тоҷикистон ва Ӯзбекистон намояндагони ду кишвар иштирок намуда оид ба рушди ин соҳа фикру андешаҳои худро пешниҳод карданд. Ҳабибулло Амирбекзода, муовини якуми раиси кумитаи рушди сайёҳӣ дар Ӯзбекистон оид ба ҳамкориҳои дуҷониба дар самти сайёҳӣ сухан кард. Гуфт, ки муносибатҳои Тоҷикистон ва Ӯзбекистон дар ҳама соҳаҳо хуб буда, барои рушди сайёҳӣ шароити хубро роҳбарони ин ду кишвар муҳайё сохтанд. Таджикистан уделяет особое внимание вопросам привлечения иностранных инвестиций в сферу туризма. Мы прилагаем усилия использовать все возможности для привлечения внимания потенциальных инвесторов, финансирования силовых проектов и строительства туристической инфраструктуры. Согласно принятым документам, в течение первых 5 лет деятельности туристических компаний освобождается от уплаты налога на прибыль, оборудование, строительных материалов для строительства объектов туристической инфраструктуры от налога на добавленную стоимость и таможенных пошлин. дар форуми сайёҳиву тиҷоратии Тоҷикистон ва Ӯзбекистон наздик намояндагони 60 ширкати сайёҳӣ аз ҳар ду ҷониб, яъне кишварҳои Тоҷикистону Ӯзбекистон иштирок намуда оид ба мавзеъҳои таърихиву сайёҳии минтақаҳои худ муаррифӣ карданд. Бояд гуфт, ки дар он роҳбарони ассотсиатсияу ширкатҳои сайёҳии ватанӣ, меҳмонхонаҳо ва осоишгоҳҳову табобатгоҳҳо ва аз ҷониби кишвари Ӯзбекистон бошад намояндагони вазорати сайёҳӣ ва мероси фарҳангӣ иштирок намуда дар мавриди ҳамкориҳо сухан гуфтанд. Bugungi turistik biznes forumga O'zbekiston tomonidan 25 dan ortiq turistik soha vakillari ishtirok etmoqda. Дар ин рӯза бизнес форум сайёҳӣ зиёда аз 25 нафар роҳбарону намояндагони ширкатҳои сайёҳӣ иштирок доранд. Аз ҷониби Тоҷикистон бошад беш аз 40 мутахассисони соҳаи сайёҳӣ аз рӯи нақша иштирок мекунанд. Пас аз форум ин гурӯҳ бо ҳам созишномаҳои ҳамкориро ба имзо мерасонанд. ҳадафи баргузории форум ин ба имзо расонидани шартномаҳои ҳамкорӣ мебошад, ки дар асоси он рушд намудани соҳаи сайёҳӣ мебошад, зеро ин соҳа яке аз сохторҳои даромаднок ба ҳисоб меравад, мегӯянд мутахассисон. Qo'shimcha qilib aytadigan bo'lsam, o'z navbatida biz O'zbekistonga ham sizlarda tojik xalqini biz taklif qilamiz. Biz bilan shu hamkorlik qilinsa, муносибатҳои Тоҷикистону Ӯзбекистон хуб аст. Аз ин рӯ мо бемушкилӣ ба вилояти Суғд ворид шуда, оид ба масъалаҳои рушди сайёҳӣ ва ҳамкориҳои дуҷониба фикру мулоҳизаҳои худро иброз медорем. Мо намояндагони кишвари Тоҷикистонро низ ба Ӯзбекистон даъват мекунем, зеро ин муносибатҳои хубу дӯстона ва ҳамкориҳо боз ҳам реша мегиранду бардавом мегарданд. бояд қайд намуд, ки форуми сайёҳиву тиҷоратии Тоҷикистон ва Ӯзбекистон бо ба имзо расонидани якчанд созишномаҳои ҳамкорӣ ба анҷом расид. Он тақрибан 3 соат давом кард. Мақсади асосӣ ҷалби сайёҳон ва рушди ин соҳа дар ҳамкорӣ бо ду давлат Тоҷикистон ва Ӯзбекистон аст. гузориши Мафнушкур ва Наимҷон Аюбов барои барномаи Иттилоотии хабар.